салом алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Авто Душанбе. Дар наҳори имрӯзаи мо якчанд намуд мошинҳои фурӯшие мебошад ки бо хоси дили шумост. Бародаро, камтар дастгиритон сустай ҳамон лайкҳоро биҷиқем бе сумаи бародаро. Рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар WhatsApp ёин ки имо равон карда метавонед. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. Дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Як бор дигар лайкҳои бепула хабар мегирем бародаро. Якка мошини фурӯши мо Opel Vectra B мебошад ки соли бароришаш 1999, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка пеҳидашаш механика. дар инҷо соҳиби мошин футо аст. Мошинча беҳтарин 4 баллон нав гази Евро 4 дар ҳолати хуби техникӣ сирошно савдо мешавад. занг занед. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 35,000 сомонӣ ба рублиёзира гардонем 237,000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 117 11 10 41. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. даи мошини фурӯши мои ВАЗ 2107 мебошад ки соли бароришаш 2007, объеми мотори 1.7, сӯзишвориш бензин газ, коробка пеҳидашаш механика. дар инҷо соҳиби мошин футо аст. мошин камтар кор дорад. параҳои крили пешаш тамом. харидори конкретни занг занад, чақчақ мекунем. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 16000 сомонӣ ба рублиёзира гардонем 108000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 911 14 41 80. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеи мошини фурӯши мо Opel Astra G мебошад ки соли бароришаш 1998, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка пеҳидашаш механика. дар инҷо соҳиби мошин футо аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. состоянии мошин зури бадай, ҳуҷҷатош 1 сола, сирошно сум дар кор шидай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 33000 сомонӣ ба рублиёзира гардонем 224000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 919 87 73 66. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чора мошини фурӯши мои Volkswagen Golf мебошад ки соли бароришаш 2008, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка пеҳидашаш механика. дар инҷо соҳиби мошин футо аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ходовой 100%, мотор 100%, кузов 100%, вагони гумрук як даст гаштагии тамом. қарор дорад ин мошин дар Хуҷанд. нархи мошин 75000 сомонӣ ба рублиёзира гардонем 508000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 929 71 00 24. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷа мошини фурӯши мо Opel Astra G мебошад ки соли бароришаш 1999, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка пеҳидашаш механика. дар инҷо соҳиби мошин футо аст. задагӣ пусидагӣ надорад. тозаи мошин газ бензин ардаш кор мекунад. документ дорад 6 моҳ. баллоно нав. харидор занг занад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 42000 сомонӣ ба рублиёзира гардонем 285000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 880 37 09 90. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шаши мошини фурӯши мо Kia Soul мебошад ки соли бароришаш 2009, объеми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка пеҳидашаш механика. дар инҷо соҳиби мошин футо аст. мошин дар состоянии беҳтарин қарор дорад. мошин беҳтарина, ягон ҷои задагӣ, пусидагӣ, харошидагӣ, варидкадагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 55000 сомонӣ ба рублиёзира гардонем 373000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 909 59 77 01. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафта мошини фурӯши мо Mercedes Benz бошад ки соли бароришаш 1998, объеми мотор 2, сӯзишвориш бензин газ, коробка пеҳидашаш автомат. дар инҷо соҳиби мошин футо аст. Mercedes Benz мотор D Elegant 24 солаи мошин вобаста ба солаш аст. автомат, люк, кондитсионер, гарм, хунук ҳамаш кор мекунад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 69000 сомонӣ ба рублиёзира гардонем 468000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 901 08 8 11. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
هشتم ماشین فروشی ما مرسدس بنز باشد که سال برارش 1999 объем мотор CVT سوزش واریش بنزین коробка پیداچش اتومات در اینجا صاحب ماشین است. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. ماشین کمبودی ندارد. سراش نوسوم در کار شده. برای همه میفروشمش. قرار دارد این ماشین در حصار. نرخ ماشین 45000 سومانی بر روبل حاضر گردانیم 305000 روبل می شود. تلفن ها برای تماس 903 25 55 52. معلوماتی بیشتر را از صاحب ماشین دسترس نمایید.